Падар, мошини нав будааст, ба ман ҳам биёред. Ҳа, майлаш, де, армонатон намонад, бачам. Падар, ба туфлии нав пул диҳед, ин кӯҳна шуд. Хуб, бачам, гиреду эҳтиёт кунед. Имрӯз зодрӯзи дӯстам, ба тӯҳфа пул диҳед, ба шабнишинӣ пул диҳед, ба куртаи нав пул диҳед. Ассалому алайкум, падарҷон. Фардо пули шартномаро супоридан лозим аст. Барои ҳамин фардо пул фиристонед. Падар, либосҳои нав хариданам лозим аст. Дӯстонам шинам пӯшиданд. Барои ҳамин камтар пул фиристонед. Алло. Писарам, ҳамин камтар боми хона чакида истодааст. Ҳаминро то сардӣ тармим кунем, нағз мешуд. Агар имкон дошта бошӣ, камтар пул фиристон. Падар, ҳозир не, камтар корҳоям суст аст. Боз тӯи набиратонро ҳам гузарониданам лозим. Ассалому алайкум, падар. Тезтар сухан мекардед, вақтам танг буд. Писарам, оду равған кам мондааст. Агар роҳгузар шавӣ, камтар биёр, бачаам. Падар, ба наздикӣ хариди рӯзгорро кардам ку, як илоҷашро карда истед. Ҳама пулҳоям ба тиҷорат банд аст. Вай, дили модарат нок хостааст. Медонӣ, писарам, модарат анча бетоб аст. Ман бошам, ба кӯча баромада наметавонам. Ҳамин худат меовардӣ, а, писарам? Падар, дар зимистон нок чанд пул нарх дорад, медонед? Худаш ба зӯр расида истодааст пулҳоям. Бачаам, духтур доруҳоямро навишта рафт. Табобат нагирам, намешудааст. Модар, ғайр аз ман дигар фарзанд надоред? Мана ба бародарам гӯед. Алло. Писарам, як меомадӣ, писарам, як меомадӣ. Падар, тинҷ ҳастед ё боз пул лозим аст? Ба ҷанозаи модарат, писарам, ба ҷанозаи модарат, писарам, модарат.